دوستان عزیز سلام علیکم. در این نوار نوبتی ما امی ترافریتی که شما دیدین هر جا هر کارکردش هسته تا آخر نوار تماشا کنین تا که بفهمین که چه خیلی کرده میشود. اینجا دوازی خانه شکتور کردگی های اینا چه خیلی که شما دیدین پرازندیکو جوی رازویدکوش مقصد اساس کردگی نیست و پاتالوکش دیپوی یکنی با یکنیم زدگی های سولوی پیش زدگی های دефект доран амора ба шпаклёвкаи падери ва чиқриёша пур мекунем, баъдан мо типа фигурниш мекунем. мақсад ҳар ҷо навор дорем, нигоҳ кунем ки фаҳмо шава. баъд иҷада ҳозир полни шпаклёвка кардагия узи ҳама чира соз кардагием. иҷада грунтовкаш задестем. грунтовкаро ки задем, баъдан ранг тайёр мекунем, ранг мешакем, ранги сабз. и дар калидор задагиай. хулоси гап ки мо шумо ҳам навора дастгирӣ кунем, мо ҳаракат мекунем ки коркардои ҳамин трафарита барои шумо пешниҳод кунем. и ҳам яке аз трафаритҳое ҳастае ки мақсад маҳқултон мешава иншоалло. ранги абое меам, просто глӯи калон-калонаи ранги узорни вале нестае. трафарита худам тайёр кардагиам. хулоси гап ки тамошо кунем, нигоҳ кунем ки мақсад мо аввал чӣ хел кардем, баъд чӣ хел мешава. грунтовкаро ки тамом ки кардем, баъдан эмулсияда 5 та колери сабз медӯзем, 12 литр эмулсияда. баъд ду слой дар ҳамон калидор катат мекунем. иҷада ку уже рехтагием колерура кофтесимаш пашти тайёр шудагия. вақте ки тайёр мекунем ҳал мешава, як 10-15 минут места, бо як бор дига мекоҳемаш. баъдан дар ҳамон девол мегирем, кататш мекунем. хулоси гап ки тайёр шудагия кататш мекунем. ина чӣ хеле шумо дидестен, ҳам хеле кататш мекунем. баъдан внимательно тамошо кунем ки паталокам рисункашам кардагием типа фигура ҷоз намедонам нишон додем надодем. хулоса ки ай сабаби фикри мо дар кораи мо фуромӯш мекунем ки ҳамаира навор кунем, дастгириёро мустаҳкам кунем. иншааллоҳ ки бо ҳаракат мекунем ки ҳамаи нозукиёша барои шумо пешниҳод кунем. баъдан хе катат мекунем, як слой мезанемаш, як рӯз ки беста, баъд пагашда бо дим слоя мезанем, шитоби ки якум слои зягимон қоқ шава, баъдан дим слоя мезанем. дим слоя мезанем, баъд бо ҳамхе бо як рӯз дига места ки қоқ кашида, баъдан ба трафарет мақсад гила мезанем. полни иҷада ҳозир трафарет чӣ кор кардаш неста, фақат чиставоишаш мо нигоҳ кунем ки ҳамин калидор чӣ хел омадагиай. ба мнениятона дар комментария бинависен. иншааллоҳ ки савол дошта бошем, бо ба саволотон дар онҷо ҷавобшам мегирем. шумо ҳаракат кунед, навори моро поделитсия кунед дар имо ватсапотон. аз ҳисоби шумо дастгирӣ барои канали мо мешавам. иҷада уже як полни тамом кардагием. ин ҳамин трафарита дар ҳамин калидор задагием. ҳамин паталоки ки дар аввали навор диде чӣ хел буд, ина ҳозир мо типа фигураш кардагием, бегалагенай. баъд ҳамин трафарет хулоси гап ки ин ҳамин намуд мешава. дар иҷа коркардаш нестай. хулоса пеш шикатур буд, баъди шикатур паразент карокора соз мекунем, баъд ю ана шпаклёвка мекунем, ду слои шукурит мекунем, грунтовка мезанем, баъди ба ҳамин трафарет коркард мекунем, ҳамин танаи девола дар болои ҳамин ранги сабз. дар ҳамин каналам ай трафарет дига намудош ё 2 видео ё 3 видео ҳастай тарзи коркардаш, ҳамаи секретош даже фаҳмондагиай. и ҳам трафарети дига намудша шумо нигоҳ кунед ки ба сирх задагием дар болои сабз чӣ хел омадагиай. ваъд ин номре ки дар болои экран мебинем, кадоме ки мехоҳад ки хонаша ё ин ки калидоршам хеле мақсад фасон бикунад, ин ҳамин номрода ватсапи мо ҳастай. ҳамонҷа галасавоӣ кунед ё ин ки бинависен, иншааллоҳ ки ҷавобшам мегирем. ина паталокаш ҳамин намуд рисунка фигурни типа шудагиай. хулоси гап ин ҳамин буд, ҳамин трафарете ки мо пешниҳоди шумо кардем. вақте буд кардем ки қоқ шид, иҷада ака тамом кардагием қоқай. ҳозир ай болош лак мезанем, лаки бесведияй. шумо ина нигоҳ кунед чӣ хел зада мешава.
ба хотири моҳи шишиданаш аян ҳами ду слой мезанем. Я слой саҳар задӣ, я слой дигаша бегаӣ мезанӣ, ё ин ки я слой баъди обед задӣ, я слой дигаша пага мезанӣ. Штоби якум слойша питатсия мекунам мекаша, дуюм слойша баъд мезаниш питатсияш намекунам. Иншоаллоҳ ки девор моҳиш мешавад. Яке беҳтарин трафаретҳое ҳастае ки иам балечкиш бисёре мо гуфтум ку фикрмон дар ҳами корай, дар качествои корай ба ҳамон хотир фаромӯш мекунем ки навор бикунем. Шумо менависем ки номи канала секретҳои устогӣ мондагӣ на ҳамаша намегӯем, мо фаромӯш мекунем мутаассифона. Барои фикри зеҳни мо дар ҳамон коркардмона дар качествои кормон хуб омаданай ба ҳамон хотир бисёри ҷоҳоша фаромӯш мекунем. Дастгириро мустаҳкам кунем. Иншааллоҳ ки ҳамаи наворора бо ҳамаи коркард пешниҳоди шумо мекунем. То ин ҳами ҳол тӯли як сол зиёд мешавад. Мо зиёдаи 20 нафара чандин намуд корора ба телефонам айпешам нишон додагием. Кадометан мехоҳем ёд бигирем, на номрода ватсап аёнҷа бигем ки ман мехоҳам ёд бигирам. Мо иншоаллоҳ ки видеои зифқати шуморо мефаҳмонем ки чӣ хел бикунем, чӣ хел накунем. Трафарет агар бигем ки мехарем, ҳамин номрода муроҷиат мекунем, ман тайёр мекунам ва шумода мисол ё мегирем ё доставка мекунем. муомила мекунем барои трафарет чанд сум мешавад, чанд сум буданаш дар кортон ки боша тайёр мекунем. метавонам ими намирам бо дигар намудошам. ин коркардаш осона, ягон қиндӣ надора. хулоси гап ҳамаи меҳнату заҳматҳои мо барои ҳамин навор, барои ҳамин канал ба хотири шумо, чиста ҳамин каналам ба хотири шумо кардагем. нигоҳ кунед барои худтона зарраям бошад, ягон чи бифаҳмед ё ин ки ёд бигирен. баъдан боз мақсад аюдаш намем рӯи ё ин ки берун ай ватанен мехоҳем хеле бикунем, муроҷиат кунем. иншааллоҳ муомила мекунем, мерем ҳамхе ору торо мекунем, фасон мекунем, хонара месупорем туна. боқӣ зиндаву саломат бошен. иншааллоҳ ки маъқултон мешавад. падилица кунен наворора, ждат кунен навораҳои андара бо пешниҳод мекунем.